يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي. ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. имрӯз тарзи тайёр намудани круассанро барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима 250 мг шири гармак, 1 стакан мешавад ва чизое ки ма гирифтагиам калонанд духтаро 250 мг мебара яктаҳами зардаки калонаш, 200 мг оби гарм, ҳамаш гармай духтаро, ҷӯши бад не гармак, барое ки хамира дрож меандозем бояд гарм бошад. 4 қошуқ шакар, каме намак, 1 қошуқ дрож ва равған дар курай, я 4-5 қошуқ қами равғани алейна дар курай. хоҳем ба сливични масла маргарина мешава, лекин ма ба и равған мекунам барои қабатош худаш ба сливични масла ҳай. тухм дар кор нестай, тухмро намегирем дари теста, анам хел мешурем хамирмона. хамира бинен чхел сахти бадам нестай, сусти бадам нест, аз даст ҷудо меша, озод аз даст ҷудо мешавад. боз ҳами ба равған хамирро як бор дига мешурему мемонем дар ҳарорати гармӣ меистад. 2 соата хамир мераса. хамир расид, ба зуволачаҳо тақсим мекунем. сливични масларо пеша ки ма буровардагиам мулоимак шудагия дар ҳарорати хона қабатошда мешакем. круассани бениҳоят болаззат мешавад. 1 стакан ширқати анамиқа ба 10 зуволача тақсим кардам. 2 та панҷтоги мекунем, боло ба боло мешавад. мемонем 20 дақиқа меистад, рӯ мегирад. вақте рӯ гирифт тунукуниш осон мешад, ҳам қадар бо теста хушрӯ абиё метиҳад. сливични масларо пеша ки буроварда дар ҳарорати хона мондагӣ мулоим шудагӣ буд. ҳар як қабатошда мешакем. 72% бошад бояд сливични маслатон, ё маргарина боша 72% бошад, 82% бошад. барои слоёни теста бениҳоят хубай, ҳатман нигоҳ карда гирен, фоизиш кам бошад, қабатош уқа маълум намешавад. ҳар як қабатошда бинен ҳамхел рӯбарӯ мечинем. мемонем боз як 15 дақиқаи дигар рӯ мегирад, баъд тунук мекунем. аз ҳама бологиша маргарин намекунем, ё маска сливични бошад намекунем. ҳама хел меистад, барои ки тунуккунида осон мешавад. вақте ки агар маргаринаш буромад, шумо метавонед орд пошида тунук кунед, як роҳи осони дигараш. вақте рӯ мегирад духтаро, осон мешад тунуккуниш. бинед ма ҳардуша намихел мондум, рӯ гирифт, осон тунук кардам. баъд печондум, якташа майда печондум, якташа калон печондум, барои ки барои кӯдако майдаш нахстарай, бо ҳам ду намуд кардам. ҳами 2 звола 2 намуд кардам. дарунашда варёнка монда мепечонем дар ҳарорати 200 градус. духовкада мепаза, байни духовкада. вентилятор ягон чиз намемонед, духовкаи вентилятор дорда. байнами тарз осонай пухтанаш. раҳмати калон дӯстони азиз, барои дастгириҳотон, барои суханҳои нектон. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ҳатман лайка гузорен, то ки навори мо пеш равад. варёнкаш намебурояд бехавотир духтаро, барое ки бисёри бад ман мондагӣ нестам, ҳам варёнкара норма қатӣ мондам, ҳам намебуроя ягон ҷода набуромадай. болошда як дона тухма амхел аралаш карда дар болояшам хел мешакем, хели зарди тоқане, ами тухма як донаша. баъд мак, ами мака болошда мепошем. хай дошта бошен кунҷитам кунен, кунҷити сиёҳ, лекин мак қати бо хушрӯтар мешавад. вақти печондан мемонем бо 20 дақиқа 15 дақиқа рӯ мегира. баъд тухма шакида дар духовкара пешакӣ гирён карда мемонем. духтаро ҳолиам фикр кардестен, ина группаи ма, духтаракои ҳамкорои ма, биёин ҳамроҳи мо кор кунем. кори бениҳоят хубай, кори ширкати кореяги атоми маошуш баландай. вақте ки кӯшиш карди боз зиёдтар мешава, ҳамаш дар дасти худтонай. духтаро коркуниш осонай, расходи зиёдӣ надора. дар 6 моҳ як бор харид мекунен. кабинеттона фақат як бор қадим мекушоен, тамом, дигар ҳама хел кор рафтан мегирад. даже бинен таварабарота бинен чӣ хел ҳар моҳа маоша гуфтагия чанд қадар ход дора ҳар моҳа. танҳо як структура месозен, 2 одам мебиёрен. дар структура ё хеш ё ягон шавҳар дугона, кадоми шиносотона метавонен даъват намоен ҳамроҳи худтон кор кунад. ҳама маҳсулотое ки дар ин ширкат ҳастанд номери 1
дар ҷаҳонай. номерои рӯи экран муроҷиат кунед. духтаро шуморо ба кор қабул мекунад, ҳамкорои ма ҳамроҳи мо кор мекунед, шуморо ба қуллаҳои баланд мерасен. духтаро чӣ маҳсулоте дора? табиия, шифоия, номери як дар ҷаҳонай. на танҳо косметика дора, балки доруҳои бениҳоят хуб дора, витаминҳо барои стресс, асаб, иммунитета баланд кардан, шампун барои резиши мӯй, ҳамаи намуд доруҳо дора, маъзо дора, кремо дора. шумо метавонед кор кунед, регистратсия кунед, бо нархи арзон барои худтон харидорӣ кунед. номерода муроҷиат кунед, аввал обучения мегзаред, омӯзиши кор, баъд кора сар мекунед. тайёр шуд круассано. ана михел мебия ё майда чош будан. ана дуюм каратша камтар калонтар карда будам, ду намуд кардам. бениҳоят хушрӯ, ҳам маззаш ҳам бамазза, меяхке. ҳозир буридагишам нишон метим, чӣ хел қабатош маълум мешавад. И як тарзи круассани осон тайёр. пас ана бо як намуди дигаш ҳастад, дар ҳамин канал ма пухтагим профессиональни круассане ки мепазанд дар дигар давлатҳо. франсузки круассан мешавад асусан. дар Франсия омода кардагиян. якум бор дар канали ма ҳастай. вай слоёни тесташа беҳад корш бисёрай. ин намуд осонай, ҳамун маззада монандай ба маззаҳакай. ина бинед қабатоша барои шумо бо роҳи осонша пешкаш кардам. ина дӯстони азиз, олово пухтай слива. ира бинед чӣ хел сиёҳи хушрӯ шуда. ина яша чиндам, шуштам. амқа ширини хушрӯвай. хай сархакош камтар, хали кисла сладкая ё ширини хушрӯвай. ина парада бо компот махкам кадистем. ина сипсиёай бинед. болош бапше офтода хушрӯ сирх шуда, сиёҳ шуда. парошдам. И парара қадар шоз бо чиндем. Амиқа бисёр бастае ки як ҳодиса. оз дегда нишон метим компот кадистем. ҳавлӣ омадагием дӯстони азиз. неми шанбе якшанбе дар ҳавлӣ будем. ирӯз якшанбе яка дим рӯзае ки дар ҳамиҷаем. چی خبر؟ иҷа ҳавлӣ омада будем духтаро. чанд рӯз пеш буд мепартом. гуфтум дар навори пешина ки дар рӯзи бад мешуд бо ин наворда мондумаш. иҷа пишаки ҳами ҳавлӣ. ина меха хова задай гуфтум ку я нишонтим. ма иқа пишак давай надорум. ҳавас надорум. бои пишака хӯравиша дидим. гуфтум бе интересни бад шуд. я нишонтим. пишакам қа хушрӯи ху мерафтай. ҳаво гармай, ҷои салқинӣ омадай. иҷа времянка, иҷа поёни хонадай. кухни летни. намиҷада бо самбуса кардистем. самбуса пешшаки хамирша гирифтаги да маразилник будай. бировардем об шуд. руғании бад инамихе ҷудо шудистай. ба зур печондемша мондем. сели самбуса кардем. гӯшти. ҳай ба мазаҳак омад. амқаки се руған будай қабатош. ама се руған бошад бо ба маза меша, резонак меша. печонданда баъди ки дар холодильник мони бигирӣ камтар қинай. боз компот кадистем. компоти слива. ами сливао бисёр пухтай ҳайф нашава гуфта компотшон кардем. иқама иқа хонаи хуштоманамда дар дег анмихе аввал иқаша меандозем, меҷӯшонем. оби ирамо ҷудо мекунем. духтаро мегирем. вая дига дар банка намеандозем. иҷа банкҳои зиёдтира буровардем аз кладовка. ҳамаша шушта ҳарчи маҳкам кадан дар кор. баъд чӣ кардем? отдельно дар банкҳо мегирем 15 донагӣ ами слива 15 дона ва шакар я стакан. баъд оби ки ҳамо бо слива ҷӯшидеста оби холиша дар ин меандозему маҳкам мекунем. анами тарз хати мо слива маҳкам кардем. бо ина чанд рӯзи дигар шуд. ман худам олуча кадистам. олуча маҳкам кардам. чанд рӯз дар хонаи худам бо маҳкам кардам. сливашам дар хонаи худам кардам. ҳам бо даиҷа кардем. аиҷа бой қасливаи маҳкам кардагӣ ба худма гирифтам. хела маҳкам кардем. сексияда ҷо тангай амқаш басай мода. духтаро ба ами тарз осон будай. як борда ман худам дар хона кардам. 2 бор кардам. обша як бор гирифтам бо ҳамо оба ҷӯшондам. дуюм карата маҳкам кардам. ана як рӯзи дигар ай духтаро мо рафтестем анами пеши парламенти нав кушодагӣ. и чанд рӯз пеша и наворам пеши парламент рафтем. 2 рӯз шуд банка маҳкам кардеста будам. умуман навор карда натонистам. ҳами круассана барои шумо пешкаш кардам. нав тайёр кардам. дина шав ина ирӯз партофтестам.
чанқай ки успед кунам духтаро ҳамқа навор карда барои шумо мехоҳам тез партом. иҷа тамошо рафтем бениҳоят хушрӯ шаҳрмон ватанмон ватани азизмон хушрӯшдагиай пешравиҳо бисёрай бо камтар хостум навор кунам хушрӯгиша дидаанда мехоҳӣ ки я навор кунӣ бо барои баҳри подписчикое ки дур аз ватананд барои шумо навор кардам духтаро подписчикои нав хуш омаден хела подписчикои навай саволо бисёр меша саволои нав мепурсен аз куҷо мешавен мо аз душанбе дар душанбе калоншудагиам бисёр хоҳиш мекунем ки як бор шуморо бубинем чӣ хеле ҳастем тӯли 5 сол мешава ҳамин сол қадри ки ман каналма пеш бурдистам лекин ягон бор худма нишон додагӣ нестам камтар наворда ҳозир ҳастай барое ки бисёр хоҳиш карден камтарак барои шумо нишон додагиам охири наворда тамошо кунед аку ихелда ҳоли иҷозат нестае ки ман худма нишон диҳам баъд худмам намехоҳам ки дар публика худма нишон диҳам дӯстони азиз бисёриҳо ҳамин савола мехоҳанд бишнаванд хостам дар ҳамин навор гап занам дар душанбе калон шудагиам дар ҳамиҷа шавҳар кардам дар душанбе баъд ҳар ҷо рафтагием духтаро дар душанбе ина нав бо омада зиндагӣ кардистем ленобода будем чанд сол дар суғд зиндагӣ кардем дар қазоқистон зиндагӣ кардем ҳозир дар душанбе хонаи худамда зиндагӣ кардистам иҷа бо зданиёи нав шудагиай ҳам хел хушрӯ фасони баъд чӣ хел дар шаби бо беҳад хушрӯвай света музика фасон ина қариб расидем парламентда ҳозир нишон дӯстони азиз мо инам пеши парламенти нав сохтагӣ омадем ира бинен чӣ хел хушрӯвай барои подписчикои дур аз ватан навор кардам иҷа фонтан ҳамқа хушрӯ кардиян иҷара нав кушодан я дуруст шуд мо омадем ина баҳри шумо дӯстони азиз тамошо кунед ина духтаро зайнабам тамошо омада духтари ман хушрӯам қа одамай бовар кунед дӯстони азизра бинем пурри одамай ҳама тамошо омада ка фонтанош форид бегаҳии тобистон чӣ хела салқин карда ина рафтестем фонтанош разноцветный баъд иҷа да гул часпондестия شکرانه میخوانم وطن ای جان وطن ای دل وطن ای سرزمین گل بهشتی ما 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 баъд духтаро иҷада музикоҳо баланди бад буд
музикаи авторский буд намондумша, барое ки канали мода зарар дора. Бисёриё музикаҳои тоҷикои худмонам ҳатто авторский дора, аз дигар давлат бисёриҳош авторский дора. Мо чинда музикае ки меёвем барои каналмон беавторский боша. лекин ҳозир ҳам беавторскиёшам бисёршон авторский шуда. Агар нашидои нағз аста мехоҳам нашид бимонам авторский, бисёр чандта ба наздики монам ҳамаш авторский биромад. Ва ё канали мода зарар дора. Вай музикаша барои худаш кадаги шахсӣ мо мондан наметонем. Мо монем канали мода жалоб мебиёя. Духтаро ба ҳамин чиз ман намемонам ҳар хел музикара. Барои ҳамин дӯстони азиз, шумо қадр кунем видеои кардаги мара. лайкора бимонед. лайка дариқ надорем, барое ки ман иқа заҳмат мекашам, навор мекунам. ҳамиҷа омадам тамошо накадестам, фақат навор кадестам барои шумора. лайка бимонен, комментариҳои нағздона бинависен, чӣ фикра ақидае ки дорен доир ба навор. ман иҷада жда дорам ки морожник бояд биёра. морожник мардак рафтак морожникгирӣ. дар мошин шидам дига бефара шудам, гуфтам ман намебурам, биёр амиҷа мехӯремша. манам хали морожниҳои бамазза гирифтем. чанд ҷода ҳаста ҳамиҷа фақат мегирем. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.